салом бинандагони азиз, нашри навбати барномаи алифбои роҳ аст аз телевизиони Баҳорисон. манзури шумо тавре ки худи шумо медонед, дар барномаи мо ду даста иштирок мекунанд ва миёни ҳамдигар қувваозмоӣ мекунанд. табиист ки дастаи хубтару бехато шартҳои барномаи моро иҷро кунанд, ғолиби барнома дониста мешаванд. хуб, биёед сараввал бо ҳар ду даста шинос мешавем ва мегузарем ба иҷрои шарти аввали барнома. хуб, марҳамат, аз шумо сар мекунем. салом, номи ман Иброҳим аст. ман сардори дастаи роҳгузар ҳастам. офарин, аллакай мо фаҳмидем ки номи ин даста роҳгузар аст. марҳамат, шумо биёед бо аъзоёни гурӯҳ шинос шавем. ман Шарипова Оиша. хуб, марҳамат, шумо. ман Ҳаитов Шайдулло. ман Раҳимзода Сумоя. офарин. хуб, тамошобинони азиз, аллакай мо бо як даста шинос шудем ва мегузарем ба дастаи дигар. марҳамат, мо шуморо гӯш мекунем. ман Идиев Абдуҷалил, ман сардори дастаи ронанда ҳастам. офарин, марҳамат, шумо. ман Наимова Асма. ман Мирзоев Абдулазиз. ман Гиёҳзода Роҳила. офарин. хуб, тамошобинони азиз, аллакай мо бо ҳар ду даста шинос шудем. бачаҳо, омода ҳастед то шарти аввали барномаро ба шумо фаҳмонам? омода ҳастед? ин тавр ки бошад, бо диққат маро гӯш кунед. тавре ки худи шумо дида истодаед, дар рӯи ин миз расми аломатҳои роҳ гузошта шудааст. вале бояд гӯям ки ҳар як аломат ба 3 қисм тақсим шудааст. дар маҷмӯъ дар ин ҷо расми 2 аломат аст. супориш чунин аст: бояд як нафар аз иштирокчӣ бо самакат саҳнаро чарх зада қисмҳои аломатҳои роҳро гирифта ба назди дигар иштирокчиён барад. дигар иштирокчиёнро зарур аст ки аз ин пораҳо аломатҳои роҳро ҳосил кунанд. бачаҳо, шарти аввали барнома ба шумо фаҳмост? бале. ин тавр ки бошад, аз дастаи роҳгузар шурӯъ мекунем. аз дастаи роҳгузар, марҳамат, як нафар назди самакат равед. дигар иштирокчиён, шумо марҳамат, назди тахтача. иброҳим, омода ҳастед? ин тавр ки бошад, бо ҳисоби 3 шурӯъ мекунем. 1 2 3 рафте. хуб, вақт рафта истодааст. вақтро ба назар мегирем. як қисми аломатро гиред ва ба назди дигар иштирокчиён баред. хуб, тамошобинони азиз, дастаи роҳгузар аллакай шарти аввали барномаро иҷро карда истоданд. баъд аз ба анҷом расидани шарти аввал ғолиб муайян мегардад. бо диққат бошед. хуб, офарин бачаҳо, офарин. офарин иброҳим. дигар иштирокчиён, шумо бо диққат тамошо кунед. хуб, қисми охири аломат низ ба назди иштирокчиён омада расид. тамошобинони азиз, тавре ки худи шумо мушоҳида кардед, шарти аввали барномаро дастаи роҳгузар дар муддати 1 дақиқаву 32 сония ба анҷом расониданд. офарин ба шумо, марҳамат, гузашта дар ҷои худ чинед. хуб, биёед рафта мебинем ки дигар иштирокчиён кадом аломатҳои роҳро ҳосил карданд. мо дар ин ҷо 2 аломатро ҳосил кардаем. аломати якум ба мо мефаҳмонад ки дар ин ҷо дучархаронӣ манъ аст. аломати дуюм бошад, ба мо ҳаракат ба пешро мефаҳмонад. офарин, аз ин маълум мешавад ки аллакай шумо бо аломатҳои роҳ шинос ҳастед. марҳамат, гузашта дар ҷои худ чинед. тамошобинони азиз, бори дигар ёдовар мешавем ки шарти аввали барномаро дастаи роҳгузар дар муддати 1 дақиқаву 32 сония ба анҷом расониданд ва 2 аломатро ҳосил карданду ба мо шаҳр доданд.
акнун мегузарем ба дастаи ронанда. Аз дастаи ронанда марҳамат як нафар ба наси самакат равед, дигар иштирокчиён шумо марҳамат ба наси тахтача. Омода мешавем ва бо ҳисоби ман шурӯъ мекунем. Омода ҳастед? ин тавр ки бошад бо ҳисоби ман шурӯъ мекунем. 1 2 3 рафтем. хуб, офарин. маълум мешавад ки шартро хуб гӯш кардаед. дастаи ронанда саросима намешавем. бо диққат аввал назар кунед. хуб, бинандагони азиз, тавре ки худи шумо дида истодаед, дастаи ронанда шарти аввали барномаро бо як шавқу завқ иҷро карда истоданд. баъд аз ба анҷоми шарт маълум мешавад ки ғолибият насиби кадом даста мегардад. зудтар бошед, вақт рафта истодааст. аҷоиб, дар ин шарт кадом даста ғолиб меомада бошад? офарин бачаҳо. ниҳоят қисми охири аломат низ ба назди иштирокчиён омада расид. бинандагони гиромӣ, шарти аввали барномаро дастаи ронанда дар муддати 1 дақиқаву 35 сония ба анҷом расониданд. офарин Абдулазиз, марҳамат, гузашта шумо дар ҷои худ чинед ва биёд рафта мебинем ки дигар иштирокчиён кадом маълумотҳои роҳро ҳосил карданд. хуб, дастаи ронанда шумо кадом аломатҳоро ҳосил кардед? мо дар ин ҷо ду аломатро ҳосил кардем. аломати якум барои мо мефаҳмонад ки дар ин ҷо дучархасаворӣ кардан мумкин аст. аломати дуюм бошад барои мо мефаҳмонад ки ба тарафи чап гаштан манъ аст. офарин бачаҳо, марҳамат, гузашта дар ҷойҳои худ чинед. бинандагони азиз, шарти аввали барномаро дастаи ронанда дар муддати 1 дақиқаву 35 сония ба анҷом расониданд, ду аломатро ҳосил карданд ва ба мо дуруст шаҳр доданд. бори дигар ёдовар мешавем ки шарти аввали барномаро дастаи роҳгузар дар муддати 1 дақиқаву 32 сония ва дастаи ронанда бошад дар муддати 1 дақиқаву 35 сония шарти аввалро иҷро карданд. аз ин рӯ ба дастаи роҳгузар 5 хол ва ба дастаи ронанда бошад 4 хол спорида мешавад. офарин бачаҳо. акнун мегузарем ба иҷрои шарти дуюми барнома. хуб, дар шарти дуюми барнома бачаҳо, ман ба шумо 10 савол пешниҳод мекунам. барои ҳар як ҷавоб шумо соҳиби як холӣ мегардед. аввал саволро ман мехонам, шумо бо диққат гӯш кунед. ҳар нафаре ки ҷавоби саволро медонад, аввал даст бардоред, баъд посух гардонед. шарти дуюми барнома ба шумо фаҳмост? шумо омода ҳастед то ба саволҳои пешниҳод намудаи ман ҷавоб гардонед? ин тавр ки бошад, бо диққат гӯш кунед. саволи аввалро ман мехонам. агар дар чораҳа ҳам чароғаки раҳнамо бошаду ҳам назорачии роҳ, ба кадоме аз инҳо бояд итоат кард? дар роҳ ҳам чароғаки роҳнамо аст, ҳам назорачии роҳ, ба кадоме аз онҳо бояд итоат кард? хуб, аввалин шуда дастаи ронанда даст бардошт. мо бояд ба назорачии роҳ итоат кунем. офарин, ҷавоби шумо дуруст аст. хуб, дастаи роҳгузар шумо низ фаъол бошед. хуб, саволи дуюм. дар нақлиёти ҷамъиятӣ мусофир бояд чӣ гуна рафтор кунад? хуб, мо ҷавоби дастаи роҳгузарро гӯш мекунем. марҳамат. мо бояд бо ронанда суҳбат накунем, чунки хотири ӯро парешон мекунем. бале, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. ҳангоми мо дар дохили нақлиёт ҳастем, бояд бо ронанда
چیکار نکنیم؟ صحبت نکنیم تا نقلیات در ایستگاه نیستد ما حق نداریم که درهای ماشین رو کشاییم. نقلیات که در ایستگاه ایستاد انا همون لحظه ما میتونیم از نقلیات بیرون شویم. همتر نه بچه ها؟ آفرین. خوب سوالی سوم. پسرک یا دخترک که 10 ساله میتواند در کوچه های کلان دوچرخه سواری کند؟ مرحمت ما فکر شما گوش میکنیم؟ наметавонанд ки дучархаронӣ дар роҳи калон аз синни 14 солагӣ боло мумкин аст. یعنی دوچرخه سواری در راههای کلان از سن 14 ساله بالا اجازه داده شده است. اینطور نه؟ бале. آفرین، جواب شما درست است. خب سوالی دیگر. نام شخصی که در ماشین نشسته است اما راننده نیست چی نام دارد؟ خب ما جواب شما رو گوش میکنیم. номи шахсе дар мошин нишастааст ӯ ронанда не балки мусофир аст. یعنی شخصی که در ماشین نشسته است راننده نیست، غیر راننده این مسافر است. آفرین، جواب شما درست است. سوال نوبتی. نقلیات جمعیتی مسافرکش رو در کجا انتظار شده ممکن؟ مرحمت ما جواب شما رو گوش میکنیم. تنها در ایستگاه. یعنی ما نقلیات جمعیتی مسافرکش رو در ایستگاه ها انتظار میشویم. آفرین. سوال نوبتی. چرا در نزدیکی راه بازی کردن ممکن نیست؟ من میخوام که فکر همه شما رو گوش کنم. خب مرحمت. барои он ки дар роҳи мошин бозӣ кардан мумкин нест. برای چی؟ барои он ки роҳи мошингард хафнок аст. خب ما فکر شما رو گوش میکنیم. جواب رو پرتر کنیم. در راه ماشینگر بازی کردن ممکن است چون که در آنجا ماشین بسیار است برای ما خطرناک است. مبادا ما به صدمه دچار میشویم. همینطور نه بچه ها؟ آفرین، جواب شما درست است. امیدوارم که شما نیز در راههای کلان بازی نمیکنید. خب سوالی نوبتی. نمودهای نقلیات جمعیتی رو نام بر کنید. ما جواب شما رو گوش میکنیم. مرحمت. автобус троллейбус ва микроавтобус. آفرین، جواب شما درست است. خب سوالی نوبتی. ما باید از راه گذریم ولی در کنار راه ماشین ایستاده است چی باید کرد؟ خب ما جواب شما رو گوش میکنیم. دسته راه گذر. مرحمت. ما باید از راه گذریم ولی در کنار راه ماشین ایستاده است ما باید چیکار کنیم؟ باید اول ماشین گذرد بعدی ماشین باید ما گذریم. رفت و ماشین نگذرد همونجا ایستاد ما باید چیکار کنیم؟ خب مرحمت جواب رو شما پورا گردانید. мо бояд агар мошин истода бошад мо аз қафои мошин меравем. مبادا اگر ماشین نرود ما میتوانیم از گذرگاه زیرزمینی و گذرگاهی که مخصوص برای ما کرده شده. مخصوص برای پیاده‌گردان مخصوص برای پیاده‌گردان کرده شده است. آفرین، جواب شما درست است. خب سوال نوبتی. با کدام نمود نقلیات در رنگ سرخ چراغک حرکت کردن ممکن است؟ مرحمت شما رو گوش میکنیم. ёрии таъҷилӣ сӯхторхомӯшкунӣ ва милитсия. آفرین، جواب شما کاملا درست است. خب سوال آخرین، سوال دهم. با دقت باشید. ما دوچرخه‌رانیم و باید از راه گذریم. این عمل رو چطور باید اجرا کرد؟ ما فکر دسته راه گذر رو گوش میکنیم. مرحمت. ما باید از دوچرخه فراییم و دوچرخه را گرفته از گذرگاه گذریم. خب تماشابینان عزیز، طوری که خود شما شاهد گردیدید بعد از به انجام رسیدن 10 سوال پیشنهاد نموده من هر دو دسته صاحب 5 خالی گردیدند، زیرا هر دو دسته توانستند به 5 سوالی جواب درست گردانند. آفرین به هر دو دسته. رسیدیم به شرط سوم برنامه. بچه ها در شرط سوم برنامه ما زود حرکتی و البته با دقتی شما رو میسنجیم. سپارشتون این است باید یک نفر از اشتراکچی با دوچرخه صحنه رو دو زند و باز به جای اولای خود برگردد. ولی باید گویم که شما باید تنها از روی علامت هایی که در اینجا گذاشته شده است حرکت کنید. شرط سوم برنامه به شما فهم است؟ این طور که باشد از دسته راهگذر شروع میکنیم. از دسته راهگذر مرحمت یک نفر به نزد دوچرخه روید، آماده شوید و با حساب 3 شروع میکنیم.
1 2 3 рафтем. хуб, чароғак сабз аст. марҳамат гузаред. давр мезанем. чароғак сурх аст. роҳро идома медиҳем. офарин! бинандагони гиромӣ, шарти севуми барномаро дастаи роҳгузар дар муддати 25 сония ба анҷом расониданд. офарин ба шумо, марҳамат гузашта шинед ва мегузарем ба дастаи ронанда. аз дастаи ронанда марҳамат як нафар ба назди дучарха равед, омода шавед ва бо ҳисоби ман шурӯъ мекунем. 1 2 3 рафтем. чароғак сурх аст. роҳро идома медиҳем. хуб, чароғак сабз аст. офарин! тамошобинони азиз, тавре ки худи шумо мушоҳида кардед, шарти севуми барномаро дастаи ронанда дар муддати 20 сония ба анҷом расониданд. офарин ба шумо, марҳамат гузашта дар ҷои худ чинед. бори дигар ёдовар мешавем ки шарти севуми барномаро дастаи роҳгузар дар муддати 25 сония ва дастаи ронанда бошад дар муддати 20 сония ба анҷом расониданд. аз ин рӯ 5 хол ба дастаи ронанда ва 4 хол бошад ба дастаи роҳгузар месупорем. офарин ба шумо. бинандагони азиз, баъд аз ба анҷом расидани 3 шарти барнома, ҳар ду даста соҳиби 14 холӣ гардиданд. яъне дар ин барнома ғолибият насиби ҳар ду даста гардид. офарин ба ҳар ду даста. бинандагони азиз, инҷо нашри навбатии барномаи алифбои роҳ ба анҷом мерасад. хайр азизон, то дидори навбатӣ дар барномаи алифбои роҳ. хайр!